Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Халқи ғариб. Ман Доуду Ҷурабек Ҳайдарович, зодаи ноҳияи Восӣ, ҷамоати Худоё Раҷабов, қишлоқи Пишони Боло. Ман бародарамро ҷустуҷӯ дорам. Бародарам Доуду Ҳабибулло Ҳайдарович соли таваллудаш 23 августи соли 1965 2006 моҳи ноябр ба шаҳри Русия ба кор рафт. Ҷойи кораш город Пушкина, Инвансейский Д. То ҳозир ягон хати хабар нест. Бародарон, кадоме ки ӯро дида ягон хабар дора, илтимос ба мо занг зананд. номерои телефон мондагиай. кадоме хай зинда ё мурдаша дарак дора, илтимос хабар диҳед. ҳамин кун зинда боша, бигем бародарош, фарзандошро интизор аст. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.